салом дӯстон, Дембеле ба дастаи ПСЖ мегузарад. Ин хабари андак-мандак нест. Фабрицио Романо ин хабарро тасдиқ намуд. Усмон Дембелеро ивазкунандаи арзандаи Килиан Мбаппе мешуморанд. Айни замон дар Париж ҳамин масъала ҷиддӣ баҳс шуда истодааст ва онҳо ба он ноил шуданд ки Дембеле ҳанг гӯяд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим видеои имрӯзаро омода кардаем. Бо як лайки қиматбоҳи худ метавонед тамошо кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба наздикӣ бармегардад, аммо айни замон моро бозии рафиқона пеш аз мавсими интизор аст. ПСЖ бозӣ дорад бо Интер. Барса баъди ғолибият дар Эл Класико қувваи худро бо Милан месанҷад. Ливерпул вомехӯрад бо Бавария, аммо Монакоро рақобат бо Арсенал интизор аст. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Дар шаҳрномаи Дембеле як банде аст ки тибқи он агар бозингари фаронсавӣ то 31 июли соли ҷорӣ аз Барса равад, нархи тавони ӯ танҳо 50 миллионро ташкил хоҳад дод. Худи Барселона ҳам дар талоши он аст ки қарордоди кунунии футболбози фаронсавиро тамдид намояд. Айни замон гуфтушунид байни ҷонибҳо ҷараён дорад. Гап сари тамдиди қарордоди Усмон то соли 2027 меравад. Сармураббии нави ПСЖ Луис Энрике Усмон Дембелеро беҳтарин вориси Мбаппе мешуморад. Аммо ин ҷо гап сари дигар чиз меравад. ПСЖ агар то вақту соати муқарраршуда натавонад ки Барсаро барои фурӯхтани Дембеле розӣ кунонад, пас баъди ин ҳам парижиё бо нархи гаронтар ҳам ин бозингарро ҷалб кардани аст. ПСЖ аллакай дархости расмии худро ба Барселона равон кардааст. Дар он омадааст ки Дембеле аллакай розигии худро барои гузариш ба ПСЖ додааст. Дар Барса бояд хоҳиши футболбозро ба инобат гиранд ва монеаи рафтанаш нашаванд. Бо рафтани худ Дембеле дар Барселона душманони зиёд пайдо мекунад. Акнун нав ҳама дар Каталония ба ӯ бовар карданд. Бозии ӯ пас аз чанд соли бефоида буданаш писанди мухлисон омад. аз ҳама аламовараш он ки тайёрӣ пеш аз мавсими хави бо даста беҳуда мешавад. ӯ дар омодагиҳо дар ҳамла маҳз Дембелеро истифода мебурд. Акнун ӯ меравад ва хави маҷбур аст бозиро дар хатти ҳамла аз нав роҳандозӣ кунад. аз нигоҳи мухлисони Барселона футболбози фаронсавӣ бояд ҳар чӣ зудтар ба қароре меомад, ё ба қарори рафтан ва ё ба қарори тамдиди шаҳрнома. Бо ин рафтораш Дембеле ба бозии Барса таъсири бад мегузаронад, аммо дастҳои бузург бояд ба чунин ҷараёни кор омода бошанд. ҳамлагари уругваи Луис Суарес дар пахши мустақим атрофи гузариши худ ба Интер Майами ҳарф зад. Гапи муҳимтарин чунин аст: Интер Майами бо ман суҳбат накардааст, онҳо бевосита бо клуб гуфтушунид карданд. Бо Гримео ба хулосае омадем ки моҳи декабр қарордодро қатъ мекунем. Намедонам бо Месси якҷо бозӣ мекунам ва ё ман корномаамро ҷамъбаст мекунам. Зонуям маро бисёр ғам дода истодааст. Бо сабаби ин осеб метавонам бо футбол хайрухуш кунам. Акнун аз ин маълум мешавад ки тобистони ҷорӣ Суарес ба Интер Майами намеравад. Луис Суарес мехост ба назди дӯстии деринаи худ ба Амрико равад. Месси, Бускетс ва Алба аллакай дар он ҷо ҳастанд. Суарес ҳам мехоҳад боз ба даврони Барселона баргардад, вале на ҳама осону сода аст. мағзи масъала инҷост ки Суарес то моҳи декабри соли 2024 бо дастаи Гримео шаҳрномаи ҳамкорӣ дорад. Дар он омадааст ки агар то ҳамон лаҳза яке аз ҷонибҳо қарордодро қатъ кунад, бояд 70 миллион евро пардохт намояд. Худи Суарес омода буд то 10 миллион евро ба даста бидиҳад ва шаҳрномаи ӯро ба Интер Майами бидиҳанд, вале 10 миллион куҷо ва 70 миллион евро куҷо? Аз ин лиҳоз дастаи Гримео ба ин розигии худро надод ва сади бузург дар роҳи рафтани Суарес ба Интер Майами гузошт. Дар мавсими ҷории чемпионати Бразилия Луис Суарес дар 12 бозӣ иштирок карда ба номи худ 4 гол ва 3 ассистро сабт намудааст. Суарес дар яке аз мусоҳибаҳояш гуфт ки ӯ ва Месси дар як даста корномаи худро тамом мекунанд. Манам дар ин ваъдаҳо хуш будааст, аммо маълум нест ки ӯ ба назди Месси ва Суарес меравад ё ин ки не. Аксел Дисаси футболбози дастаи Челси мешавад. Ин аллакай масъалаи ҳалшуда мебошад. Футболбози номбурда то ҳамин дам дар сафи дастаи Монако бозӣ мекард. Пас аз он ки чанд дастаи аврупоӣ ба ӯ таваҷҷӯҳи хос карданд, Челси нархи қиматтарро пешниҳод карда ин футболбозро гирифт. Лондониҳо барои ҷалби Аксел 45 миллион евро ба хазинаи Монако пардохт карданд. қаблон ба ин футболбоз дастаи Манчестер Юнайтед ва Ньюкасл таваҷҷӯҳи бештар доштанд, аммо ба Челси ӯ лозимтар буд. Худатон қазоват кунед. Уэсли Фофана бо сабаби осеби ҷиддӣ муддати тӯлонӣ ба майдон баромада наметавонад.
Аксел Дисаси бозингари хати дифои марказ мебошад. Аз ин лиҳоз ӯ дар хати ҳимоя мавқеъ мегирад. Ин бозингар метавонад дар чанд мавқеъ бозӣ кунад. Хати дифои марказ, дифои марказии чап агар Челси бо се ҳимоятгари марказӣ бозӣ кунад. Мутахассисон пешгӯӣ мекунанд ки ҷуфти дифоъгарони марказии Челси киё хоҳанд буд. Инҷо ду вариант гуфта мешавад: ё Колвил Дисаси ва ё Бадиашвили Дисаси. Ҷуфти дуввум таҷрибаи бозии якҷоя дар дастаи Монако доранд. Наполи бӯи пулро фаҳмида акнун барои Виктор Осимхен пули калон, ҳатто хеле калонро мехоҳад. Омода ҳастед? Медонед чанд миллион? 200 миллион евро бояд ба Наполи барои харидори Осимхен пардохт карда шавад. Қаблан дастаи Ал-Ҳилол аз Арабистони Саудӣ барои харидани ҳамлагари африқои 130 миллион пешниҳод кард ва аммо неаполитанҳо гапро аз 200 миллион сар карданд. Агар пули Ал-Ҳилол ба Наполи камӣ карда бошад, пас дар Аврупо ки қудрати харидани ин ҳамлагарро дорад? Инҷо ҳам танҳо арабҳо ин имкониятро доранд. Манчестер Сити, ПСЖ ва Ньюкасл. Сити дар ҳамлаи марказ Холландро дорад. Ньюкасл то он дараҷае нарафтааст ки Осимхен барои гузаштан ба ин клуб розигӣ диҳад. Пас инҷо танҳо ПСЖ мемонад. бо назардошти он ки Мбаппе мардакӣ рафтанӣ аст, пас варианти рафтан ба пойтахти Фаронса эҳтимоли бештар дорад. Агар ба дигар дастҳои Англия мо таваҷҷӯҳ кунем, пас чунон менамояд ки ин футболбоз ба Манчестер Юнайтед аз дигарон дида бештар лозим аст. Онҳо то ба ҳол ҳуҷумкунандаи марказӣ нахаридаанд. Реал Мадрид ҳам ба чунин футболбоз ниёз дорад ва аммо агар Мбаппе ба Испания ояд, Осимхен нолозим мешавад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.